салом алейкум ба мардуми тоҷик. Касоне ки хона дар кораи хона харидор аст, ё ки квартира гирифтанӣ аст, ё ки хонаи фурӯшӣ дорад, ё квартира дорад, мехоҳад биспорад, ба канали мо байни ватсаби мо ё ки нависед ё рақамои мо да занг бизанед. Хонаи фурӯшӣ дар Падвалай, дар пеши овари Тетсай. Шароити шумо ва ё мақсад ягон майда проблема надорад, мефурӯшаш ба нархи дастрас. Ина ванаш пания у туалетиш якҷояй. Касони да маъқулай, ина да хонагаиҷа ки хунишай. Коми да маъқулай, ина занг бизанин, хона медрои зиндагӣ мекунӣ. Ну диим хонаш. Баъдан мо ба канали мо обуна шавен. хонаҳои созсозай, кадоми да хона дар кори ё занг бизанед бипурсед. То хоначай то чотка акай. Пушти овари Тетсай. Лестница метро, ина дари хонашай, якум хонаш. вақтон дидес ин чӣ хеле ремон дора. мақсад падвал ягон майдаи хеле буги ки оваи тарай хеле низ гаранти дора. Ина во ҳоҷатхона обанияш якҷоя. термос, об, канализатсия, сатвоиз бе проблема. Инеҷа кухониш мешава. на кухонӣ. баъд бо ина мегардем, мерем дигари хонаш. Дуюм хонаш. ина ремонтшо нигаҳ кунед. сатвоиз ини калидорш. баъд ина квартираро месупурем. 1200 сомон то 5000 дар шаҳри Бохтар, кадом Каҷиштай, Сарбандар, кораи Вахштар, кораи Дури Қирғандар, кораи Тетсай, Кривояй, Вокзалай. ҳозир қариби 15 та квартира дорем. ними ҳамаи квартираанд. суратҳое ки мебинед ё квартира ба квартира супорида мешавад. 1200 сомона сар кардагӣ то 5000 квартира ҳастай. семениям дар корай ҳастай, судкашам ҳастай, ҳама тарафа ина хонаҳоро бинем, квартираҳо ино супорида. ҳамин рақамҳои мо 208 40 455 плюс қади бизанед 990 қади ватсап мебарора. комида дар кори ватсап дар нуиса ё прамои ҳамин рақамҳода занг бизананд. телефон мо ҷавоб медиҳем. боқӣ дар паноҳи худо бошем. ба канали мо обуна шавед.